воридоти мошинҳои нав ба шаҳри Душанбе. ин воситаҳои нақлиёти сабукрав аз Кореяи Ҷанубӣ аз тариқи роҳҳои заминию обӣ тавассути киштиҳо бо соҳили уқёнус ва бо убур кардан аз Аморати Муттаҳидаи Араб, марзи кишварҳои Туркманистон, Эрон ва Узбекистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол ёфтанд. Автомобилҳои нав ба қаламрави Ҷумҳурии Тоҷикистон бо гузашт аз шаҳри Турсунзода, ноҳияи Шаҳри Нав, шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Рудакӣ ба пойтахт расиданд. воридоти нақлиёти нав дар заминаи ҳамкориҳои судманди Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Корея ба роҳ монда шуд, ки чунин раванд дар гузашта низ буд. воридот ин дафъа тариқи мустақим, яъне дар асоси шартномаи байни ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча авто ва корхонаи автомобилсозии Хундаи Ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ амалӣ карда шуд. дар ҳар нақлиёти интиқолдиҳанда 8 мошини сабукрав ҷо шуда буд. танҳо дар рӯзи наворбардории мо 24 адад автомобилҳои сабукрави навтарин тамғаи Хундай вориди Душанбе шаҳр гардид. ронандагони нақлиёти интиқолдиҳанда мошинҳоро бидуни расонидани осеб ба охири хатти сайр расониданд. ёдрас мешавем, ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча авто соли 2017 дар заминаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хундай авто Тоҷикистон таъсис ёфт ва бо истифода аз нақлиёти нав фаъолияти кироявии худро ба роҳ монд. ҳамакнун 5 сол мешавад Олуча авто дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои атрофи он бо истифода аз автомобилҳои сабукрави навтарин тамғаи Хундай фаъолияти назарраси кироявӣ дорад. Олуча авто дар шаҳри Душанбе ягона ширкатест, ки тамоми воситаҳои нақлиёташ як тамға ҳастанд. Хундай соли барориши 2017-2021. айни замон 100 адад мошинои замони тамғаи Хундай Элантра мо ворид кардем. барои шаҳрвандони шаҳри Душанберо бо кор таъмин кардан. чӣ ки мо медонем айни замон дар ҳама ҷо кризи иқтисодӣ рафтааст аст. мо аз ҳамин роҳбарияти ширкат тасмим гирифт, ки шаҳрвандонро бо ҷои кор таъмин карда ба таври кредити мошинҳоро ба шаҳрвандон диҳанд, ки то ки ҷои кор фаъолияти зиндагишонро баранд. бо истифода аз нақлиёти наву замонавӣ анҷом додани фаъолияти мусофирбарӣ дар пойтахт талаботи асосии хизматрасонӣ дар соҳаи нақлиёт мебошад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча авто автомобилҳои сабукрави муосирро бо ҷонибдорӣ аз рушди соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе ва боз ҳам самаранок гардонидани имкониятҳои хизматрасонӣ дар самти интиқоли мусофирон харидорӣ ва ворид намуд. ин мошинҳо, ки ҳамакнун дар саҳни ҳавлӣ, таваққуфгоҳ ва дохили автосалони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хундай авто Тоҷикистон ҷо гирифтаанд, ронандагони худро интизоранд. автомобилҳои Хундай ҳам нақдӣ ва ҳам тариқи барномаи пардохти фосилавии 4сола ба хоҳишмандон пешниҳод карда мешавад. шарту талаботи ба шаҳрвандон пешниҳод кардани автомошина, онҳо бояд ҳуҷҷатҳоро бояд пешниҳод кунанд. ҳуҷҷати ронандагӣ, маълумотномаи тиббӣ, маълумотномаи наркологӣ ва маълумотномаи доғи судӣ надошта. дар асоси ин ҳуҷҷатҳоро ҷамъ оварда мо бо шаҳрванд шартнома баста, баъд дар асоси шартнома мо ҳамаи ҳуҷҷатҳои автомошинаро пешниҳод мекунем. рақами давлатӣ, лисензия барои фаъолият кардан ҳамашро мо таъмин карда медиҳем. ин воситаҳои нақлиёт насли ҳафтуми Хундай Элантра мебошанд. моҳи декабри соли 2021 дар корхонаи автомобилсозии Хундаи Кореяи Ҷанубӣ истеҳсол шуданд. ин сабукрав ба гурӯҳи мошинҳои комфорт дохил шуда, муҳаррики бензинии баробар ба 132 қувваи асп ва ҳаҷми кории 1.6 литр дорад. дар масофаи 100 километр роҳҳои дохили шаҳрӣ наздики 9 ва дар роҳҳои берун аз шаҳр 6 литр бензин хароҷоти сӯзишворӣ дорад. низоми идоравии он автоматӣ буда, ба ҳаракат даровардани онро меҳвари чархҳои пеш таъмин мекунанд.
чархҳои хундаи Elantra андозаи 15 ва низоми боздорандаи он ABS мебошад. ин седан бо низоми кондитсионер ва гармидиҳандаи курсиҳои пеш ва чамбарак муҷаҳҳаз гардонида шудааст. барои пешгирӣ аз бардоштани ҷароҳат ҳангоми садама 4 болишти муҳофизатӣ дорад. вазни холиси он зиёдтар аз 1300 килограмм аст. дохили он кушоду барҳаво ва курсии ронанда аз мусофир бо як шаклу дизайни муосир ҷудо карда шудааст. ҳамаи ин бартариятҳо имкон фароҳам оварданд ки насли ҳафтуми хундаи Elantra дар сафар ба роҳи дур хастакунанда набошад. собиқадорони соҳаи нақлиёт дар шаҳри душанбе мегӯянд, имкониятҳои боз ҳам самаранок гардонидани фаъолияти мусофирбарӣ дар пойтахт вуҷуд дорад. бо назардошти ҳамин таҳлил ва дидгоҳ, роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча авто мақсад доранд нафарони қобили меҳнатро дастгирӣ намуда, онҳоро ба ҷои кори доимӣ фаро бигиранд. тамоми автомобилҳои Олуча таксӣ бо васоити ҷадиди алоқаю назоратӣ муҷаҳҳаз ва ба суғурта фаро гирифта шуданд, ки дар ҳолати сар задани ҳодисаи роҳу нақлиёт зарар ҷуброн карда мешавад. 100 адад мошинҳои хундаи Elantra соли барориши 2022 ки ширкати Олуча авто ворид кард, 12 адади он имрӯз ба мусофирон хизматрасонӣ карда истоданд ва боқимонда мошинҳо вобаста аст ба талаботи худи шаҳрвандон ки омада мошинҳоро харидорӣ кунанд бо роҳи кредит аз бонкҳо ва ё бо роҳи пули нақд ва ба фаъолияти мусофирбарӣ оғоз кунанд. ва ин иқдом ба хотири бо ҷои кор таъмин кардани ронандагон ва беҳтар кардани хизматрасонии нақлиётӣ дар шаҳри Душанбе роҳандозӣ карда мешавад. насли ҳафтуми автомобили сабукравии тамғаи хундаи Elantra дар баробари ба стандартҳои ҷории ҷаҳонӣ истеҳсол шудан намои зоҳирӣ ва дохилӣ ба таври замонавӣ тарҳрезишуда дорад, ки ин шаклу сохт ва дизайну ороиш равоҳои мусофиронро ба маротиб бароҳат намудааст. ронандагон мегӯянд, равиши бехатару бароҳати автомобили нав таваҷҷӯҳи мусофиронро ба худ ҷалб кардааст. Мадалил Зуҳуршоҳ 4 сол мешавад дар ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Олуча авто ба ҳайси ронандаи таксӣ фаъолият дорад. ӯ қаблан агар дар автомобили тамғаи хундаи Accent фаъолият мекард, имрӯз сари чамбараки хундаи Elantra нишастааст. Мадалил дар муддати 4 соли фаъолият бо пардохт кардани маблағи фосилавӣ тавонист хундаи Accentро аз они худ кунад. номбурда дар заминаи натиҷаи таҷрибаи қаблии корӣ мошини нав гирифт. از اکسنت خیلی فرقیت داره که شوم‌ایزولیاسیای خوب دارن، آواز صدا نمیداره در این ماشین، کم رسخو داره، موتور یک 10 لیتر بنزین خطی 110-120 کیلومتر میگرده در درون شهر. بیرون از شهر 7 لیتر میخوره در 100 کیلومتر، 6 لیتر میخوره خیلی. درونش سالنش کامفورت نیه، شده، اما کلینتو هم میشن بر روان میروان. مسافرها میبینن 10 تا ماشین اکسنت میان دای میشن، میگه که عجایب ماشین بوده. آدم حرکت کنه زندگیش هم میوه، امروز روزی فرزندش هم میوه، با نصیب کرده باشه همی کوشش کنه همی 4 سال 3.5-4 سال دا صاحب ماشین میشه. ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди Олуча авто ширкати ҷавону ояндадори кишвар маҳсуб меёбад, зеро ин ҷамъият барои дар сатҳи баланд пеш бурдани кору хизматрасонӣ базаи моддиву техникии муосир ташкил кардааст. ҳайати кормандон аз мутахассисони бо таҷрибаю муттаҳидшуда иборат буда баҳри тақвияти фаъолияти мусофирбарии кироявӣ ва қонеъ кардани эҳтиёҷоти равоҳои сокинону меҳмонон ва сайёҳони пойтахт тамоми кӯшишҳои худро равона карданд. маҳз ҳамин коргузорӣ дуруст буд, ки Олуча таксӣ тавонист дар муддати кӯтоҳ дар бозори хизматрасонии мусофирбарии кироявӣ дар байни рақибон мавқеи хосро соҳиб гардад. инҷо ронандагон қабл аз ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар шудан аз муоинаи тиббӣ мегузаранд. баъди гузаштан аз муоинаи тиббӣ воситаҳои нақлиёт шуста мешаванд. таъмин кардани шароити мувофиқ ба талаботи кор ба ронандагон имкон фароҳам меорад, ки сатҳи хизматрасонӣ ба маротиб беҳтар гардад. ҷамъияти мазкур оид ба тоза нигаҳдории мошинҳо хадамоти махсус дорад, ки
ки кормандони ин бахш доимо ҳолати санитарӣ ва тозаву озода будани автомобилҳоро назорат мекунанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча авто маркази таъмири мошинҳо дорад. дар ин пойгоҳ устоҳои бо таҷриба ба кор ҷалб шуданд. онҳо тамоми мушкилоти техникии мошинҳоро бо истифода аз қисмҳои эҳтиётӣ аслӣ таъмир менамоянд. дар ин равоқхонаҳо раванди навсозии нақлиёти таъмирталаб аз ранг кардан то насб намудани барчаспҳо анҷом дода мешавад. маркази коркарди зангҳо чанде пеш пурра навсозӣ шуд. дар ин марказ 30 нафар мутахассисони ҷавон дар 4 баст, 2 басти шабона ва 2 басти рӯзона шабонарӯзӣ зангҳои муштариёнро қабул карда ба ҷои таъиншуда мошин равон мекунанд. амалгарони ин марказ дар як шабонарӯз зиёдтар аз 15 000 фармоиш қабул мекунанд. дар маркази коркарди зангҳо ширкати Олуча авто барои мо 5 амалгари шаҳри Душанбе ҳаст айни ҳол фаъолият дорам. як амалгар барои хазинаи маълумотҳои мизоҷон ҳаст ки кашта мизоҷонро занг мезананд. мизоҷоне ки дар ширкати мо фаъол ҳастанд зиёд фармоиш медиҳанд. онҳоро статусашон боло мекунанд голд, мизоҷони голд мегӯем онҳоро. ду танзимгар ҳаст. инҳо фармоишҳое ки аз ҷониби ронандаҳо рад мешаванд коркар карда онҳоро рад мекунанд. ва дигараш бошад барои коркар намудани дархостҳои мизоҷон, шикоятҳо ва ашёи гумшудаашон ҷавоб аст. кормандони маркази тамос ба истиснои забони тоҷикӣ бо забонҳои русӣ ва англисӣ ҳам метавонанд бо мизоҷон суҳбат кунанд. фармоиши таксӣ ба ғайр аз рақами 7000 ва замимаҳои мобилӣ дар App Store ва Play Market ҷойгиршуда ҳамзамон аз тариқи мессенҷерҳо низ имконпазир аст. пешниҳод намудани хизматрасонии сатҳи баланд дар пойтахт, ронандагони касбӣ, мошинҳои тозаву бароҳат, саривақтӣ ва бомасъулият аз ҷумлаи бартариятҳои дигари ширкати Олуча таксӣ ба ҳисоб мераванд. шоҳрух Раҳимов, сардори маркази коркарди зангҳо мегӯяд, дар баробари пешниҳод кардани хизматрасонӣ бартар ва рушду тақвияти фаъолият, фарҳанги муошират ва рафтори баъзе муштариён ғайри қаноатбахш аст. ҳолатҳое мешаванд ки дар ҳақиқат мизоҷон занг мезананд, дар ҳолати стресс, асабоният ҳастанд, суханҳои қабеҳ мегӯянд ба бисёрашон, вале ҳамаи суҳбатҳое ки мизоҷон мекунанд дар барномаи мо сабт мешаванд. дар ҳолатҳои зарурӣ ҳатман онҳоро яъне сабтҳои мизоҷонро истифода бурда метавонем ва кӯшиш мекунем ки мизоҷоне ки асабонӣ ҳастанд, дар ҳолати стресс ҳастанд, онҳоро то ҳадди имкон ором кунем. суханҳое ки дархосту шикоятҳое ки онҳо доранд коркард карда дубора аз натиҷааш тамос гирифта аз натиҷааш мизоҷонро огоҳ меҳад. ронандо шикоят мекунанд аз мизоҷоне ки фарзанддор ҳастанд, бисёрашон мешунанд ва назорат намекунанд фарзандҳояшонро ва дохили мошинро ифлос мекунанд. бисёри вақт мешавад ки фармоиш мекунанд мизоҷон, интизор намешаванд. 1 дақиқа 2 дақиқа шуда тариқи телефони худашон сифричхуда фармоишро рад мекунанд. ё мешавад ки аз 3-4 ширкат тамос гирифта кадомеаш ки зудтар омад ба он рафта дигарояшро рад мекунад, ронандаро беҳуда саргардон мекунад. вақте мошин ба нуқтаи фармоишии мизоҷ мерасад, то омадани муштарӣ 5 дақиқа ба таври ройгон мунтазир мемонад. агар фармоишдиҳанда то 5 дақиқа ба назди мошин ҳозир нашавад, барнома барои ҳар дақиқаи иловагии интизорӣ 60 дирҳам маблағи изофӣ ҳисоб мекунад. мизоҷон ҳастанд ки мегӯянд ки чаро масалан маблағи ман ин қадар шуд, зиёд кор кардааст. хоб фармоиши мизоҷро тафтиш мекунем пурра. баъд аз тафтиш кардан мебинем ки масалан ронанда интизор шудааст, дар ҳақиқат аз 5 дақиқа зиёд интизор шудааст. ба мизоҷҳо корҳои фаҳмдадӣ мегузаронем, фаҳмда медиҳем ки масалан шумо соати чанд тамос гирифтем ба мо, ронанда чанд кадом дақиқа расид дар суроғҳои гуфтаи шумо ва чӣ қадар чӣ миқдор дақиқа сония ҳатто сонияашро ҳисоб карда ба мизоҷ гуфта метавонад. мизоҷоне ки фармоиш медиҳанд дар ҳолатҳои часпик, яъне фармоиш бениҳоят бале зиёд мешавад, дар ҳамин ҳолатҳо интизор шаванд. ронандаҳое ки масалан меоянд инҳоро беҳуда саргардон накунанд. дар тақвияти ин гуфтаҳо ронандагон мегӯянд, онҳо кӯшиш мекунанд то хизматрасонии соҳавии баландсифатро ба мусофирон пешниҳод намоянд, вале мутаассифона дар баъзан маврид мизоҷон зиёдаравӣ мекунанд. мусофирои
қатиму қабега мезам бояд мо сабр кунем тоқат кунем хизматрасонӣ кунем гапи бисёр қай клиентамзам мумкин нест дар ширкат ҳаме куҷои мехоҳам уҷа мера хизматрасонӣ мекунӣ роҳай пробка да мезани чӣ мешавад клиентоя ки мехезан дар ғалона ма дар ҳафто истодам чи дадаин дарш меди дар пеш истодагия мебиниш не ки намешина дар мошини ту дар дигаш мешина мерава мефаҳмони ки апа хаям хеле акам не мегам берам шин мешава ки тай хонаш дар рафта истодагӣ ака админички ки ма корм нашид албатта зарар ба мо мешава ки мо аз 3 километр 2 километр хестан меравем дар пойтахт ки ҳамарӯза шумораи зиёди воситаҳои нақлиёт ҳамвора дар ҳаракатанд истисно намудани муқаррароти фарҳанги истифодабарӣ аз нақлиёти ҷамъиятӣ дар аксар мавридҳо таассуф ки ҳанӯз ҳам мушоҳида мешавад ҳамқатори соҳибони воситаҳои нақлиёт пиёдагардону муштариён низ масъул ва муваззафанд ки аз худ рафтору фарҳанги намунавӣ нишон бидиҳанд дар ҳар ҳолат барои таъмин шудани фарҳанги истифодабарӣ аз хизматрасонии нақлиёти кироявӣ дар шаҳри душанбе эҳтироми якдигар ва худшиносӣ лозим асту бас дар ин замина таъкид менамоем ки дар чанд соли охир дар баробари рушди соҳаҳои мухталифи ҷомеа дар шаҳри душанбе соҳаи нақлиёт ҳам ба пешравиҳои назаррас ноил гардид хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ ҳамчун як бахши муҳими рушди хуҷагии халқ ба маротиб беҳтар шуд имрӯз мо инфраструктур ва навтарин тамғаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ дорем барои рушди устувори соҳаи нақлиёт дар пойтахт танҳо фарҳанги тарзи дурусти истифодабарӣ ва ҳамқадан будан бо пешрафтҳои технологӣ тақозо мешавад ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди олуча авто танҳо дар давоми 3 моҳи соли 2022 зиёда аз 120 адад автомобилҳои сабукрави навтарин тамғаи хундайро ворид кард ва дар ояндаи наздик боз 100 шумораи дигар харидорӣ менамояд.